Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Реал Мадрид аз ҳад осон ба даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфт. Ливерпул барои бозии ҷавобӣ ягон чизи ғайриоддӣ эҷод карда натавонист. охир Реал Барса набошад ки Ливерпул камбек кунад ё не? ҳисоби умумии ҳарду бозӣ 6-2 ба фоидаи Реал шуд. бачаҳои клуб аз аввал бозиро мушкил оғоз карданд ва ҳанӯз дар дақиқаи 14 зарбаи сахти Винисиусро китфҳои тиллоии Алисон Бекер наҷот дод. Ба назар чунин расид ки сейви дарвозабон ба Ливерпул рӯҳия бахшид, аммо Реал бозиро ба худ гирифт ва то охир идора кард. Начо ва Рюдигер то охирин нафас мубориза бурданд ва Куртуа чун ҳамешагӣ хатти дарвозаро чун деворҳои қалъа ҳимоя мекард. Ливерпул қариб ки бидуни шонс монда буд. қисми дуюми бозӣ барои англисҳо тамоман мушкил шуд. Валверде чанд фурсатҳои хатарзо ташкил медод ва чанд зарбаҳои сахте ҳам равон кард, вале ба бахти ливерпулиҳо зарбаҳои ӯ дохили дарвоза намешуд. ҳамчунин Бензема ва Винисиус низ хатти дифои Ливерпулро ба танг меоварданд. дар дақиқаи 78 бозӣ аз иштибоҳи Ван Дайк Карим Бензема хеле моҳирона истифода бурд ва голи ягонаи дидорро ба ҳадаф расонид. Ливерпул дар ин бозӣ чӣ гунае гуфтем, умуман шонс надошт. ба гумонам онҳо ин чизро аз аввал медонистанд ва ҳам ту барои расмият рафтанд, чунки дар симои онҳо ва Юрген Клоп ягон мотиватсия дида намешуд. мисле ки шоҳи Лигаи Чемпионҳо боз дар роҳи гирифтани ин ҷоиза қарор доранд. далелҳои аҷибро гӯш кунед. Мадрид аз 8 бозии охир бо Ливерпул дар 7-8 ғалаба кардааст ва танҳо як маротиба мусовӣ 0-0 дорад. мерсисайдиҳо охирин маротиба Реалро соли 2009 бо ҳисоби 4-0 шикаст дода буданд ки дар ин бозӣ Стивен Ҷерард дубл карда буд. Реал дар ин бозӣ аз 300-уми рақобаташ дар Лигаи Чемпионҳо истиқбол гирифт. ин ҳам аз ҳамон рӯзе ҳисоб карда мешавад ки Лигаи Чемпионҳо ҳамчун мусобиқаи алоҳида чунин унвон гирифт, яъне аз соли 1992, вале Реал аввалин бозиашро дар ин мусобиқа соли 1995 муқобили Аякс баргузор карда буд. ҳарчанд шумораи ғолибиятҳоро баъди алоҳида шудан истисно накарданд, вале аз соли 1995 инҷониб Реал 8 маротиба дар Лигаи Чемпионҳо ғолиб гардид. акнун ба Бензема бармегардем. қаҳрамони вақтҳои охир голи задааш ба дарвозаи Ливерпул барои ӯ дар марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо 33-ум ба ҳисоб меравад ки дар ин марҳила Месси 49 то дорад ва Роналду боша 67 маротиба гол задааст. ҳамчунин Карим сеюмин бозингари таърихи Реал аз ҳисоби шумораи бозиҳо дар ин мусобиқа гардид ки 129 маротиба ба майдон баромадааст. дар ин омор аз ӯ зиёд Раул бо 130 бозӣ ва Касиляс бо 150 бозӣ меистад. чунин далелҳоро дида ба хулосае меоӣ ки ин мусобиқаро на Лигаи Чемпионҳо, балки Реали Чемпионҳо ном бурдан лозим аст. рекорди Ҳоланд дароз идома накард. баъди пентатрики ӯ ҳамагон гумон карданд ки дигар солҳои наздик касе мухлисонро ба ҳадди Ҳоланд ҳайрон карда наметавонад. аммо форварди дастаи Генти Белгия имшаб дар таърихи Лигаи Конференсияҳо чӣ ки ҳатто дар таърихи футбол рекорди боварнокарданӣ гузошт. Гифт Орбан дар бозӣ муқобили Истанбул ба Шакшаҳири Туркия дар 3 дақиқаи 3 гол зад ва зудтарин хетрики таърихи футболро навишта намуд. бо шарофати голҳои Гифт дастаи Гент бошгоҳи туркиро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. дар дақиқаи 31-уми бозӣ футболбозони турк иштибоҳан тӯбро ба футболбозони Гент доданд ки белгиягиҳо дарҳол ба контрҳуҷум гузаштанд ва Орбан голи аввали худро ба ҳадаф расонид. дар дақиқаи 32-ум низ айнан чунин ҳолат рух дод ва Хон Хенсок баъди рабудани тӯб дарҳол онро боз ба Гифт равон кард ки футболбоз бо як зарбаи тобнок тӯбро ба кунҷи дарвоза равон намуд. ҳамагӣ баъди 1 дақиқа
ҳолатҳои дигар Гифт Орбан тасодуфан тӯбро дар дохили ҷаримагоҳи дастаи туркӣ ба қавле бақаб кард ва ягон фикр нокарда зарба зад, ки дохили тури дарвоза шуд. Хетрик дар 3 дақиқаву 24 сония ин корро дар таърихи футболи Аврупо касе то ҳол иҷро накарда буд. То ин ҷониб рекорди мазкур ба Муҳаммад Салоҳ тааллуқ дошт, ки мисрӣ ҳамин мавсим ба дарвозаи дастаи Рейнҷерс дар 6 дақиқа 3 гол зада буд. Гифт Орбан ин аждаҳори дигар кист, ки мо нав номи ӯро мефаҳмем? Футболбози 20 сола аз Нигерия, ки ба сурати кайҳонӣ пеш меравад. ӯ моҳи август ба дастаи Стабеки Норвегия, ки дар дивизиони дуюм фаъолият мебарад, гузариш кард ва дар 22 бозӣ 19 голу 7 паси головар анҷом дод, ки дастаи Гент бо нархи 3 миллион евро ӯро ба даста оварданд. ӯ дар муддати кӯтоҳ омори ғайриоддиеро ба номи худ муҳр задааст. Дар 9 бозӣ аллакай 12 гол дар кулли мусобиқаҳо дорад ва дар бозии охиринаш дар чемпионати Белгия ба дарвозаи Зюлте Варегем 4 гол зада покеро ба номаш муҳр зад. Гаштед Килиан Мбаппе гуфта: ана рақиби арзанда барои Эрлинг Ҳоланд. ҳамин дастаҳои итолиёвӣ шӯхӣ имсол баромади нағз доранд. акнун мин баъд гуфта метавонем, ки Наполи дар қатори Реалу, Бавария ва Манчестер Сити яке аз фаворитони асосӣ ба ҳисоб меравад. умуман онҳо имсол дар таърихи бошгоҳи худ таҳаввулот ба вуҷуд оварданд. онҳо имшаб оқилона ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфтанд ва дар қатори дастаҳои Интер ва Милан роҳи худро идома хоҳанд дод. аз соли 2005 ва 2006 инҷониб ягон маротиба 3 дастаи итолиёвӣ ба марҳилаи чорякниҳоӣ роҳ наёфта буданд, ки баъди 18 сол аминак ин ҳодиса рух дод. барои Наполи ин роҳхат ҳамчун роҳхати рекордӣ унвон дода мешавад. Лигаи чемпионот чӣ ки ҳатто ин даста ягон маротиба дар ягон мусобиқаҳои байнааврупоӣ ба марҳилаи чорякниҳоӣ роҳхат нагирифта буд. онҳо имшаб дастаи Айнтрахтро тамоман бидуни шонс монданд ва бо ҳисоби умумии 5-0 дар 2 бозӣ ба марҳилаи мазкур роҳ ёфтанд. имшаб яке аз ситораҳои дурахшони дастаи итолиёвӣ Виктор Осимхен дубл кард ва номи худро барои ситораи дурахшони ояндаи футбол будан ба сифати ишора навишта намуд. ҳамчунин зуҳуроти дигари ин даста футболбози гурҷӣ Хвича Кварацхелия мебошад, ки бо бозиҳои ғайриоддии худ мухлисонро мафтун кардааст. аз миёни дастаҳои итолиёвӣ ба гумонам аз ҳама бештар ба Наполи бовар карда мешавад, ки шояд ба финали мусобиқа роҳ ёбад. Интеру Милан меланганд. масалан ман боварӣ дорам, ки Бавария 1-8 майли шояд ҳамин Интеру Миланро 2-1 ҳам бизанад. ҳарчанд дер шуд, вале дар бораи 5 голи Эрлинг Ҳоланд гап назанем, ба қавли мардум номардӣ мешавад. норвегӣ дарвозаи дастаи Лейпцигро ҳамчун олоти машқкунӣ истифода мебурд ва гӯё ки ӯ рӯбарӯи худ дохили дарвоза касеро намедид. ӯ як бора 5 гол зад, вале мутаассифона Пеп Гвардиола ӯро дар дақиқаи 63 дидор иваз кард. намонд, ки Ҳоланд рекорди Лионел Мессиро шиканад, ки Аргентиния ҳам як вақтҳо ба дарвозаи дастаи олмонии дигар Байер Ливеркузен 5 гол зада буд. хулас Ҳоланд 5 голро дар 57 дақиқа ба ҳадаф расонид. ӯ 5 голро дар як бозӣ зад, ки ҳатто садҳо футболбозоне ҳастанд, ки дар тамоми умрашон дар ин мусобиқа 5 гол назада буданд. миёни онҳо ҳатто футболбозони бонгу номдошта вуҷуд доранд. масалан Андрей Аршавин, Ҷабраил Сисе, Робсон, Предраг Миятович ва Эмил Хески дар тӯли фаъолияти худ дар Лигаи чемпионҳо 4 голӣ зада буданд. дар қиёс ба футболбозони рус, ки ҳамавақт имкони бозӣ дар Лигаи чемпионҳоро доштанд, рекордсмен дар ин нишондод Артем Дзюба ба ҳисоб меравад, ки ҳамагӣ 9 гол задааст. Ҳоланд дар 25 бозиаш дар Лигаи чемпионҳо ҳамакнун 33 гол мезанад ва шумораи голҳояшро ба Фернандо Морентес баробар мекунад, ки мавсуф аз Ҳоланд 67 бозӣ зиёдтар анҷом додааст. Ҳоланд дар як бозӣ аз Ариен Робен 31 гол, Самуэл Ето 30 гол ва Уэйн Руни 30 гол пеш гузашт, ки дар пеш Герт Мюллер бо 34 гол, Эдинсон Кавани бо 35 гол ва Ференс Пушкаш бо 36 гол меистанд. хулас аждаҳои навбатиро дар арсаи футбол интизор бошед. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.